Агар хоҳед ки хабарҳои топу тозаро дар атрофи Барселона бишунавед, пас ҳамагӣ чанд дақиқа бо мо бошед ва мо чунин хабарҳоро ба шумо қисса мекунем. Салом мухлисони Барсаи бузург, муомад ҳастам ки имрӯз низ барои шумо оид ба Барселона чанд хабарро мерасонам. Ин хабарҳо бошанд дар мавзӯи мондани Куман дар даста, интихоб миёни Месси ва Холланд, фурӯхта шудани як пачка бозингарон, наомадани Вейналдо ва Эмерсону Роберто мебошад. Агар омодаи шунидани ин хабарҳо ва тамошои видео ҳастед, пас таксариҳоро баланд монед. Аммо дӯстонам, мусаллам аст ки дар ин рӯз кадоме аз шумо зодрӯз доред ва бовар кунед, ман аз сари сидқу ихлос онҳое ки ҷашни мавлуд дорад табрику таҳният гуфта барояшон таоми хушбахтиҳоро таманно дорам. Барса чемпион. Акнун хабарҳои ваъдагӣ. Ахиран расид он рӯзе ки Куман ва Лапорта сари масъалаи асосӣ суҳбат карданд. Бар тибқи хабарҳои расида, Роналд Куман сармураббии Барселона бо Жоан Лапорта президенти тозаинтихоби Барселона вохӯрда ояндаи худро дар Барселона аниқ кард. Ин кор рӯзи 23 март ба вуқӯъ пайваст ва ғайр аз Лапорта дигар масъулини Барса низ бо Куман вохӯрданд. Лапорта гуфтааст ки аз кори Куман розӣ аст ва ӯ метавонад шаҳрномаи кории худро идома диҳад. Албатта ин вохӯрӣ дер ё зуд бояд баргузор мешуд, зеро он ба чандин саволи ҷавоб медод. Овозаи охир бошад Куманро сахт асабӣ карда буд ва ин дидор мисли бо даъво барои ӯ лозим буд. Ҳарчанд нобарорӣ дар Лигаи Чемпионҳо таби Лапорта инав ба курсии президентӣ нишастаро сахт хира карда буд, аммо ӯ ҳамчун одами футболӣ хуб медонист ки имсол Барсаро дар Лигаи Чемпионҳо чизе интизор нест ва онро ҳамчун нобарории танҳо Куман ҳисоб намекард. Ана барои ҳамин чунин вохӯриро барои беҳбудии кор баргузор карда Куманро бовар кунанд ки роҳбарияти Барса ба ӯ бовар доранд. Акнун Куман боз як соли дигар дар Каталония хоҳад монд. Ҳамчунин дар ин суҳбат атрофи трансферҳо гуфтушунид ба миён омадааст ки Куман хоҳиши дар раванди баргузор шудани хариду фурӯши бозингарони нав ширкат доштанашро ба Лапорта изҳор доштааст. Лапорта дар навбати худ ба ин розӣ шудааст. Акнун сару садоҳо оид ба омадани Хави ба Барселона хомӯш хоҳанд шуд, зеро таи чанд вақти охир ин сару садоҳо тез ба гӯш мерасиданд. Албатта ин кори дуруст низ ҳаст, чунки акнун Куман бо асаби ором ва боварӣ ба ояндаи худ кор мекунад. Бояд гуфт Барса вақтҳои охир вазъияти худро хело хуб карда, ҳанӯз шанси ба даст овардани ҷоми Испанияро аз даст надодааст ва ҳамонҳо ҳоло имкони гирифти Ла Лигаро низ доранд. Охир расидан ба Атлетико ҳамагӣ 4 холро ташкил мекунад. Хулас, Куман ҳадди аққал як соли дигар дар Барселона мемонад, нигоҳ накарда ба оне ки натиҷаҳо чӣ хел мешаванд. Инро ман нагуфтам бачаҳо, инро Лапорта гуфтааст. Мехоҳам хотиррасон кунам ки рӯзҳои шанбеу якшанбе тимҳои мунтахабҳо бозиҳои худро идома медиҳанд барои рохат гирифтан ба ҷоми ҷаҳони соли 2022. Рӯзи шанбе Сербия дар майдони худ Португалияро бо Криштиану Роналду пешвоз мегирад. Чехия бошад Белгияро ва дигар бозиҳои шавқовар дар рӯзи якшанбе. Барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо дӯстони мо аз Адин Xbet барои ҳар як иштирокчони нав бонус тайёр карданд то ҳаҷми $100. Албатта ки бо промокоди BARSATG. Регистратсия кардан осон аст. Ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. бо наздик шудани анҷоми Ла Лига сару садоҳо атрофи омадану рафтани бозингарон аз дастаҳо ва ба дастаҳо хело зиёд мешаванд ва Барселона ҳам истисно нест. Ҳамин тариқ Барселона низ дар пайи амалӣ кардани трансферҳои нав мебояд оид ба чанд бозингар сари як мақсад биёяд ки яке аз онҳо Роберто мебошад. Гап сари ин ки шартномаи Роберто соли 2022 ба анҷом мерасад ва Барсаро зарур аст ки ҳозир ин мушкилотро ҳал кунад. Албатта инҷо вариантҳои дигар низ ҳаст. Барои мисол Эмерсонро фурӯхта Роберторо нигоҳ медоранд, аммо суол ин аст ки оё онҳоро ба нархи дилхоҳ барои Барса фурӯхта мешуда бошад ё ин ки на. Варианти дигар ин аст ки Роберторо фурӯхта Эмерсонро аз Бетис бармегардонанд. Охир бозингари Бразилия айни замон дар Бетис бозии хеле олӣ нишон медиҳад ва 100% метавонад ҷойгузини Роберто шавад. Роберто аз моҳи феврали соли пор дар лазарети Барса бо Каутино тавбат мегирад, аммо агар Роберторо фурӯхта Эмерсонро аз Бетис наёранд, пас мебояд ягон варианти дигарро фикр кард, зеро Барселона дастаест ки ба қавле дар чанд фронт бозӣ мекунад ва бозингари эҳтиётӣ ҳеҷ гоҳ зиёдатӣ нахоҳад буд. Ҳарчанд ки ҳолати иқтисодии Барселона ҳам нигоҳдошти бозингарони зиёдро вобаста ба пандемия бардошт намекунад. Ман ба ростӣ акнун фаҳмидам ки худи Жоржино Вейналдум аз гузаштани эҳтимолияш ба Барса дарак надошта будааст. Ҳамин бача ё сахт хоксор аст ё ганда дурӯғ мегӯяд. Охир дар асри 21 мардум дар Марс замин харида заправка сохта истоданд, нахӯ ту аз замин гап дарак надошта бошӣ. Майлаш, биёед бинем ки ӯ чӣ гуфтааст. Ба гуфти ӯ ин ҳамаро васоити ахбори омма паҳн мекунаду ин мардак аз рафтанаш ба Барселона ягон хабар надорад.
ана халос ин марда ки 30 сола дар Ливерпул бозӣ мекунад ва овозаи омаданаш ба Барселона кайҳост ки томи Каталонияро фаро гирифта ҳатто барои омаданаш пояндоз низ омода карда буданд, вале акнун маълум шуд ки ӯ ба ягон ҷо рафтанӣ нест. Ин нуқтаро ҳам набояд фаромӯш кард ки барои омадани ӯ баъзан шартҳо ҳастанд ки дар нашри дирӯза гуфта будем. Агар касе тамошо накарда бошад, пас як бор видеои дирӯзаи моро тамошо кунед. Ссилкаи он дар кунҷи видео мебарояд. Агар вақт надошта бошед, бо ду ҷумла мегӯям ки барои овардани ӯ аз Ливерпул бояд Барса ғайри пули хариди худаш боз 93 миллиони дигар пардохт кунад. Ана барои ҳамин дар трансферҳои пешин ӯ ба Барса нагузашт. Хулас омадани ӯро ба наздикиҳо ба Барселона худо медонад, лекин агар ӯ ҳамчун агенти озод гузарад, то Барселона ба Ливерпул як танга намедиҳад, зеро футболбоз аллакай ба Ливерпул тааллуқ надорад. Мондо Депортиво менависад ки Барселона дар рӯ барои интихоб миёни Месси ва Холланд мондааст. Сабаб ин аст ки клуби Каталония айни ҳол қудрати харидории бозингари норвегӣ ва дар даста нигоҳ доштани Мессиро надорад. Барои овардани Холланд ки дар бозори хариду фурӯш 130 миллион нархгузорӣ шудааст, бояд Месси аз даста равад, чунки маоши ангуфти Лео имкони на харидорӣ ва на пардохти моҳонаи Холландро намедиҳад. Бадбахтӣ ин аст ки агар Месси ин тобистон равад, пас ӯ ҳамчун агенти озод, яъне бидуни ягон танга аз даст меравад. Ана нав гуфти бобои ғулом Лапорта дар бало монд, дар балое ки маҷбур аст миёни Месси ё Холланд интихоб кунад. Худо душмани касро дар чунин ҳолат намонад. Охир ӯ бо овардани Холланд дар атрофи Месси дастаи дигар сохтанӣ буд ку. Эх бечораат. Акнун бояд маъно об кард ки аз куҷо пул ёфт ки ин ҳардуро дар даста нигоҳ дошт. Бо гумони ғолиб Жоан Лапорта аз хизмати Холланд то пайдо гаштани имкон даст мекашад. Охир ӯ Мессиро ба дандон қапида истодааст. Аммо гап сари ин ки то Лапорта пул меомад, мебинӣ ки Холланд ба ҳайати рақиби ашадии Барса Реал Мадрид гузашт, вале дар Барса ҳам фурӯхтани чанд бозингари гаронарзиш дар нақша аст. Яке диди ки аз пули онҳо ҳам Холландро мехараду ҳам Мессиро нигоҳ медоранд. Хулас бечора Лапорта дар чунин ҳолат мондааст. Шумо чӣ андеша доред дӯстон? Шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад. Аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва сус гардидани қувваи мардонагӣ. Ҳама ин бемориҳоро бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. Ширкати Азия Маркет барои давои ҳамаи ин дардҳо дорӯҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. Ҳамчунин дорӯҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву рӯда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди гулӯ кӯмак мекунанд. Барои фармоиш ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳар нафаре ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад, таҳфиқ калон карда мешавад. Орзуманди онем ки ҳамеша сеҳат ва саломат бошед. Акнун биёед дар бораи ба фурӯш монда шудани чанд футболбози Барселона бигӯем ки дар хабари пешин ишора кардам. Роҳбарати клуб омадааст ки ин тобистон аз хизмати дарвозабон Нето, муҳофизатгар Самуэл Умтити, ним муҳофизатгарон Матеус Фернандес, Филиппи Каутино ва Миралим Пьянич, ҳамчунин ҳамлагар Мартин Брейтвейт гузарад. Роналд Куман сармураббии Барселона ҳам ба фурӯхта шудани ин бозингарон зид нест, чунки ба ақидаи ӯ ин бачаҳо дар оянда кӯмакрасони Барса будан наметавонанд. Бо як нигоҳ ба ин рӯйхат талхаи кас мекафад. Ин марда ки Лапорта нисфи дастаро фурӯхтанӣ шудааст. Ҳарчанд ки аз як нигоҳ ин кор хело дуруст аст. Охир аз ин миён гоҳ-гоҳ Миралим Пьянич ва Брейтвейт ба майдон меоянду бас. Бечора Каутино нисфи карьерашро дар лазарети Барса гузаронид. Умтити бошад айни замон бозингари ҳайати аввалия нест. Дар бораи Нето ва Фернандес ҷои гапу гила нест. Гуфти он гапо онҳо дар рӯзои ид бозӣ мекунанд. Рафтани ин бозингарон аз лиҳози молиям ба Барселона сахт кӯмак мекунад. Охир ба маоши як Каутино метавон як қишлоқ одамро 2 сол нон дод. Ҷои шубҳае нест ки Лапорта аз фурӯши ин бозингарон андешаи овардани топ бозингарон мисли Холландро дар сар мепарварад ва дурустам мекунад. Аз ҷониби дигар барои онҳо ҳам хуб аст ки дар дигар дастҳо вақти бештари бозӣ пайдо мекунанд, агар албатта ин гуна мақсадро дошта бошанд. Имрӯз бо ҳамин тамом. Нависед ки шумо атрофи ин мавзӯъ чӣ андеша доред? Оё мешавад ки Мессиро ба Холланд иваз кард? Мондани лайкро дар охири видео кори арӯзаи худ донед. Охир лайкҳои шумо боиси хушнудии мо ва албатта видеои тоза мешаванд. Як олам сипос барои тоқат ва тамошо. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.